Ассалому алейкум дӯстон ва мухлисои шабакаи Молбозор. Марҳамат дӯстони азиз, ман имрӯз боз як навор аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови ҷамоати Унҷи. Дӯстони азиз, ҳамагӣ дар навори мо яксар буқачаи беҳоҷа қарор дорад. Бо диққат тамошо кунед. Бо сементал, бо чорнапёстри гирифт шуда, мошоалло, ин қадду қомат савлата тамошо кунед. бениҳоят аҷоиб якум сорташ дӯстон. ҳам хуни сементал дорад, ҳам хуни чорнапёстир 15 рӯза буқача дӯстон. тамоми моли ҷӯшҳои мемлакат ягон камбудияш нест аст. метавонед бо дили пур харидор кунед. чунин буқачаи элитая якум сорта соҳибшавитон дӯстони азиз. мошоалло, ин қадду қомат савлат бағбағаое бенитон тамоман гап нест. бениҳоят буқачаи ояндадор, дар оянда барои насл гирифтан ҳам бениҳоят хуб. ҳам хуни сементал дорад, ҳам хуни чорнапёстри 15 рӯза буқача дӯстон. тамоми моли ҷӯшҳои мемлакат бе ягон камбудӣ метавонед бо дили пур харидорӣ кунед. дар оянда беҳтарин буқачаи соҳиб мешавед. мошоалло, ин тамошо кунед. успеҳ кунед дӯстон. хоҳу нохоҳ умри одамизод мегузарад. бони кунед, чунин буқачаи элитая бони кунед. дар оянда бароишон насл бисёр шавад. успеҳ кунед дӯстон. аз ин дер намонед. мошоалло дӯстони буқаи бенитон бениҳоят аҷоиб дӯстон. акнун банда бастакай банда итоат накардост. беҳтарин буқа мешавад. успеҳ кунед дӯстони азиз. ин буқая адас нетон тавсия метам. беҳтарин буқа мешавад. тон намешавад. аввалаш худо куд, дар оянда тона буқа мешавад. сифат қаду қомат бениҳоят аҷоиб. 15 рӯза ҳоло дӯстони азиз, ино омада аз наздаш бинитон якуни моҳо хаёл монитон. мошоалло, беҳтарин буқа. дӯстони азиз, номерои соҳибаш зери экран ба, нархномааш тариқи телефон занг занитон. худохоҳад муомилака арзонка дода инчунин суми доставкашам то дари хонатон бе ягон камбуди соғу саломат бурда мерасонам. беҳтарин буқача буд. тавсия метавам. успеҳ кунед. як донагӣ лайка фаромӯш накунед дӯстон. беҳтарин аҷоиб.